صبح بخیر دوستانی عزیز. صبح همه ما بخیر و شادی باشد. در بعضی ها شام است، در بعضی ها نصف روزی، چون که ساعت ما از ساعت تاجیکستان 4 ساعت فرق دارد و از ساعت روسیه 2 ساعت. هوای ما بعد از طوفان مثل بهار شده است. نگاه کنید، اما خنک است. امروز من карачкаро дар духовка мепазам. бо тарзи немисиам гӯям мешавад, яъне дигар хелтар. ҳар дафъа бо ҳар намуд, яъне ҳар кадбоно як сиру асрори худ, як нозукии худро дорад. вале ина карачкаро агар мисли ман пазед бо мазза мешавад ва кӯдакони шумо бо як иштиҳои том мехӯранд. бо мо бошед. бори дигар субҳи ҳамаи шумо ба хайр бошад. дӯстони азизи ман, акнун сар мекунем. барои акарачка чӣ лозим аст? нигоҳ кунед. инҷо акарачка аст. ҳатман лимон. ман лимонро дӯст медорам. дидеда лимон. акнун нигоҳ кунед, мо заправка тайёр мекунем, яъне маринад. агар инро шумо шаб тайёр карда монед, беҳтар мешуд. ман шаб аз ёдам баромадааст. нигоҳ кунед. равған, 3 қошуқча равған, шакар 1 қошуқ, нигоҳ кунед, зира 1 қошуқ, намак 1 қошуқ, он вобаста ба ҳамон акарачкаи доштаатон ва мурч. ҳама инро ҳозир дар инҷо меандозем ва якҷоя мекунем. чун ҳозир ман худам танҳо ҳастам ва навор гирифтам ба ман мушкил аст. ҳозир тайёр мекунам ва ба шумо нишон медиҳам. бо мо бошед. тавре гуфтем, мо шакар, намак, зира, мурч, равған андохта бо ҳам омехта кардем. шумо метавонед ки асал андозед. нигоҳ кунед, ин заправкаи мо мебошад ки мо ҳар як донаи акарачкаро тард карда баъд дар духовка мемонем. он дафъа бо майонез карда будем, вале ман майонезро ин дафъа намеандозам, яъне ки бе майонез. ҳозир тайёр мекунем. дӯстони азиз, бо мо бошед. азизи ман, акнун ба заправкатон оби лимон андозед, ки бисёр ҳам бомазза мешавад. яъне оби лимон меандозед каме ва маззаи он бисёр дигар хел мешавад. акнун ҳар як донаи акарачкаро дар ин маринад заправкамон тар карда дар рӯи листи духовка мечинем. дӯстои азиз, духовкаро монед ба 150 ҳозир ашта. ҳар як ин нигоҳ кунед, ҳар як донаи акарачкаро дар ин заправкаи худамон омехта карда мегузорем. ҳозир ман инро омехта мекунам, яъне ки шумо ҳам кунед. ва ман омехта карданашро наметавонам на сабз карда, чун ки худам танҳо ҳастам ва бо телефон душвор аст. даст кати омехта кунед, хубтар аст. ман ҳозир намедонам чӣ хел кунам. ҳозир ҳар якташро омехта карда дар онҷо мемонем. дӯстои азиз, вақте ки мо ҳар якта инро бо он заправкамон омехта кардем, дар листи духовка мечинем ва ҳатман бо корча кам кам суроғ кунед. ҳар якташро аз як тараф, аз ёдатон набароред. ин барои тезтар пухтани мурғи шумо ва акарачкаи шумо мебошад. ин тарз пухтан, бовар кунед, бисёрам бамазза аст ва тез аст. бисёрам бо иштиҳо. дӯстои азиз, бо корча суроғ кунед. акнун мо бо корча ҳамашро суроғ кардем. акнун мо онро бо фолга мепӯшонем. ҳозир 1 дақиқа. мо акарачкаро бо фолга пӯшондем, то ки он болояш насӯзад ва дар аълови оташаш 180 дараҷа мо акарачкаро мепазем. духовкаи ҳар кас ҳар хел аст. сар кардем. мо акарачкаро дар духовка мондем дар ҳарораташ 180-170, вобаста ба духовкаатон ки ба оташи мутаддилаш чӣ қадар аст. ва акнун меистад. то пухтанаш интизор мешавем. акарачкаи мо пухт, як бисёр бомазза, хуштам ва ҳавои мо аллакай борон шуд. дӯстои азиз, нигоҳ кунед. акарачкаи мо хеле бомазза шуд. кӯдакон бо як иштиҳои том мехӯранд. бо мо бошед. то барномаи дигар, худованд нигаҳбонатон.